Ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд бо топ хабарҳо аз олами варзиш барномаро оғоз мекунад. Рафтем. Фрэнк Лемпард, сармураббии дастаи Челси, ахиран ба хулосае омад, ки Пауло Дибаларо ба Англия биёрад. Дибала аз ин мамлакат он қадар хотироти хуш надорад. Ёдатон ҳаст, мавсими гузашта аргентинӣ қариб буд бо дастаи Манчестер Юнайтед шартнома бандад, ҳатто аз озмоиши тиббӣ гузашта буд. Аммо чӣ хеле шуд, ки Дибала рафтан ба Манчестерро рад кард? Худи Дибала ҳоло дар арафаи тамдиди шартнома бо дастаи Ювентус аст. Аз ин рӯ лондониҳо хостори дахолат ба ин тамдид шуда, мехоҳанд ҳар чӣ зудтар ин футболбозро ба Челси биёранд. Гуфта мешавад, ки дастаи Челси аллакай бо футболбоз дар робита буданд, вале ҳоло нархи гузариш ва дақиқияти он номаълум боқӣ мондааст. Лондониҳо замоне ба ин футболбоз мароқ зоҳир карданд, ки Лаутаро Мартинес аз гузариш ба дастаи лондонӣ худдорӣ кард. Рақобати деринтизори сол дар муҳорибаҳои омехта миёни Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Геҷи рӯз то рӯз наздик мешавад. Пас аз як ҳафта ин бархӯрд дар доираи рақобатҳои UFC 254 дар Абудаби баргузор мегардад. Криштиану Роналду, футболбози дастаи Ювентус ва ҳамзамон дӯсти наздики размгари доғистонӣ, дар як пахши мустақими шабакаи Инстаграмаш ба мухлисон гуфт, ки дар ин рақобат кӣ ғолиб мегардад. Ба андешаи футболбози португалӣ, ин рақобат ба фоидаи Ҳабиб Нурмагомедов анҷом медиҳад. Гумонам, дар ин пахши мустақим кадоме аз мухлисон ба ӯ суол додааст, ки дар ин рақобат кӣ ғолиб мешавад. Роналду гуфтааст, ки албатта ки Ҳабиб Нурмагомедов, ӯ бародари ман аст, ҳатман ғолиб мешавад, гуфтааст Криштиану Роналду. Виктор Мозес, ки чанде пеш дар майдонҳои сабзи Англия ҷилва мекард, ҳамакнун ба ҳавои андак сартар рафт. Ин футболбоз тариқи иҷора аз дастаи Челси ба дастаи Спартаки Москва гузариш кард. Дирӯз дар саҳифаи Инстаграми худи Мозес ба кулли мухлисони худу мухлисони дастаи Спартак муроҷиат дошт, ки он ҷо аз забони худи футболбоз суханҳои зайл расонаӣ шуд. Салом ба ҳама! Ман хеле хурсандам, ки ба яке аз дастаҳои бузурги Аврупо гузариш кардам. Вохӯрӣ бо рафиқони бошгоҳи навамро бесаброна интизорам. Интизор меравад, ки мавсим хело шавқовар мешавад. Спартак ба пеш, гуфтааст футболбози нави дастаи мардумӣ. Хулас, рӯзҳо дар гӯшҳои Абрамовичи ҳамватанашон парида, яке аз беҳтарин бозингарони Премер-лигаи Англияро ба Москва бурданд. Дар маросими рӯбарӯшавӣ ё худ face-to-face и ғайрирасмӣ миёни Ҳабиб Нурмагомедов ва Зубайра Тухугов, размгари чеченӣ Зубайра Тухугов ғолиб омад. Дида мешавад, ки аҳли дастаи Ҳабиб дар як толори варзишӣ гирди ҳам ҷамъ омада, бо ҳам мусобиқаи рӯбарӯшавӣ ташкил карданд. Дар кӯшиши аввал Ҳабиб Нурмагомедов дар муқобили Зубайра Тухугов мағлуб мешавад ва эътироз мекунад, ки аз ҷониби касе аз ҳамдастаҳош ӯ ба ӯ халал расониданд. Дар кӯшиши дуввум низ Ҳабиб аввалин шуда ба ханда медарояд ва аз бохти хеш дарак медиҳад. Аҳли дастаи доғистонӣ ҳоли ҳозир дар Абудаби қарор доранд ва рӯзи 24 октябр Ҳабибро дар муқобили Геҷи амрикоӣ дастгирӣ хоҳанд кард. Размгари маъруфи кишвар аз дастаи Ахмад, Тоҷикистон, Фаридун Одилов шоми рӯзи 16 октябр набарди навбатии худро дар ташкилоти Guerrilla Fighting Championship анҷом дод. Ҳарифи варзишгари тоҷик Степан Гаршечников маҳсуб меёфт ва варзишгари тоҷик баъд аз панҷ даври рақобат аз рӯи ҳисоби доварон ғолиб дониста шуда, унвони қаҳрамониро дар ин ташкилот ба даст овард. Фаридун Одилови 27-сола дар корномаи варзишии хеш нӯҳ рақобат анҷом дода, панҷ ғалаба, ду нокомӣ ва ду дидори дигарро бо натиҷаи дуранг ҷамъбаст намудааст. Шакли чемпионати Аврупо 2020 метавонад тағйир дода шавад, менависад Зесан. Ба иттилои манбаъ, бинобар пандемияи коронавирус, УЕФА масъалаи кам кардани рӯйхати шаҳрҳоеро, ки мизбони бозиҳои Евро 2020 мебошанд, баррасӣ кунанд. Дар бадтарин ҳолат мусобиқа дар як кишвар бо истифода аз чаҳор варзишгоҳ баргузор мешавад. Ин метавонад ба хотири кам кардани сайёҳат дар пандемия анҷом дода шавад. Хабар дода мешавад, ки Боку, ки ҳоло бо Арманистон дар минтақаи низоъ қарор дорад, инчунин Санкт Петербург метавонад аввалин шаҳрҳое шаванд, ки аз ҳаққи баргузории бозиҳо маҳрум гарданд. Қаблан Евро 2020 бо сабаби пандемияи коронавирус ба соли 2021 мавқуф гузошта шуда буд. Ба нақша гирифта шуда буд, ки чемпионати Аврупо дар 12 шаҳр: Санкт Петербург, Лондон, Мюнхен, Боку, Рим, Бухарест, Копенгаген, Амстердам, Билбао, Глазго, Будапешт ва Дублин баргузор мешавад. Евгения Медведева, дорандаи медали нуқраи бозиҳои Олимпии Пхёнчхан, мебоист бо иллати дарди сутунмуҳра ҷарроҳӣ гузаронад. Рӯзҳои охир сару садоҳо дар мавриди ба рӯи ях барнагаштани Медведева дар расонаҳои иттилоотӣ зиёд шуд ва ниҳоятан дар Ҷоми Русия иштирок надоштани чемпиони дукаратаи ҷаҳон муҳокимаи зиёдеро барангехт. Чанд рӯз қабл ҷониби Евгения зимни як изҳорот гуфтанд, ки баргашти Медведева бинобар сабаби вазъи нохуби саломатӣ зери суол меравад. Тибқи маълумоти охирини пойгоҳи иттилоотии ТАСС, Евгения Медведева ба хотири баргаштан ба тамрин таваккали бузургеро анҷом медиҳад. Гуфта мешавад, ки ӯ аз ҷарроҳӣ саркашӣ намуда, бо табибони дигар дар ин маврид табобатро оғоз намудааст. Як наздики варзишгар, ки номашро махфӣ нигоҳ дошт, зимни як мусоҳиба гуфтааст, ки Медведева ҳоли ҳозир бо дастурамали табибони дигар кор мебарад, рӯзи худро дар кӯли оббозӣ мегузаронад, баъзе тамринҳои ҷисмонӣ ва табобати бидуни тибби муосирро ба роҳ мондааст. Табибоне, ки дар ин маврид бо ӯ кор мебаранд, умед доранд, ки бе ҷарроҳӣ метавонанд проблемаи ҷойдоштаро рафъ созанд, хабар медиҳад пойгоҳи иттилоотии ТАСС. Хотиррасон мекунем, ки Евгения Медведева баъди 2 соли тамрин бо мутахассиси канадагӣ Брайан Орсер боз ба назди мураббии шинохта Этери Тутберидзе баргашт. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.